ассалому алайкум дӯстони азиз ва тамошобини сомонаи рахште ҷ. дӯстони азиз, боз дар имрӯза навори якчанд намуд хона, замин ва квартираҳои нав роҳӣ кардам, ки мо қабул кардем, пешкашон мекунем бо нархҳои арзон. Нархҳо сар мешаванд аз 25 000 сомонӣ. агар шумо давомхали хонаҳои фурӯшӣ, квартира, замин, мошин, ягон техника, ягон маҳсулот, чизе ки барои фурӯхтан бошад, маромад сурат маълумот шуд дар WhatsApp ё ки имои экранбада роҳӣ кунем. мо дар видеои оянда фурӯшта рекламада мегузорем. дар имрӯза навор аст хонаҳои фурӯшӣ аз территорияи Душанбе, аз территорияи шаҳри Бухтар, Кӯлоб, Ваҳдат, Тисор, Фархор ва дигар тарафҳо аст бо нархҳои арзон. инчунин замин ва квартираи фурӯшам аз шаҳри ноҳияи Тоҷикистон ҳастад. хоб курси имрӯза бошад 1000 рубл баробар аст ба 158 сомону 50 дирҳам бошад. навор имрӯза расар мекунем, маромад рафтем. дӯстони азиз, шахсоне ки мехоҳанд ки ба ҳаҷи умра сафар кунанд, як ширкати хуберо ба шумо тавсия метиҳем, ки ин ширкат виза ва ҳуҷҷатҳои шуморо ба муддати 15 рӯз ҳамаша туғрӣ карда метиҳанд. ҷои хоб ба меҳмонхона, рафту омад, яъне ки $1600 бениҳоят нархи арзон кардӣ. айни ҳол дар ҳамин ширкат аксия кардааст, ки нархшон нархи арзон астад. ҳаҷи умра ба муддати 15 рӯз рафту омад ва ҷои хоб меҳмонхонаамаш дар як ҳамин сумда $1600 бо ҳақиқатчон муомила мекунед. компанияи яъне ширкати Акаи Вафот, яъне Вафот ҳамин хел ном дорад ва ширкатшон ширкати боварӣ аст, ки зиёда чанд сола таҷрибаи корӣ доранд. ин ҳамин рақамҳои мегафоншон, ки 24 соат ҳаста кор мекунанд ва метавонед ки тариқи WhatsApp шумо нависед ё ки занг занед, мақсад ки маълумотҳои пурраша гиред. аз ҳама хубаш дар WhatsApp шумо нависем Акаи Вафот ва шумо мақсад ки атфед метиҳанд ва шуморо ба ҳаҷи умра ба муддати 15 рӯза равон мекунанд. ҳамаш боварӣ аст, метавонед ки бо маълумотҳои пурраша гиред. нархаш бо ҳақиқатчон гап мезанем, маромад. мегзарем ба қисми хонаҳои фурӯшӣ. якам замини фурӯшӣ назди ҳавлигӣ аст. дӯстон, қарор дорад дар шаҳри Душанбе, дар болошаҳри 9 километр тарафҳои Роғуниё обшим. ҷои хуб дай. шаҳри Душанбе дар болошаҳри 9 километр тарафи Роғуниё. ҳамагӣ 14 сотиқ замин аст, ки метавонед ки 7 сотиқи заминам харен. 14 сотиқ замин боз фундаментҳои бехиш, полни худ гирду ва наш рехтагӣ тайёр. гирдашда одамо зиндагӣ доранд. метавонед ки хонатона када мақсад зиндагӣ кунед. агар ҳамаша харен 14 сотиқа нархаш мегӯяд $20000 аст, боз муомила мешавад. агар ки 7 сотиқша харен нархаш $10000 аст. гирду ва нашда уже одамо зиндагӣ доранд, об свечам аст, метавонед ки мақсад хонара када уже зиндагӣ. гирду ва нашда мақсад уже фундаментош рехтагӣ тайёр. якумаш рақамҳои Билайн Тоҷикистон аст, кор мекунад ва дуюмаш рақамҳои Россия. инашда WhatsApp-ам пайваст дорад аз территорияи Душанбе. нархша хай гуфтам, бо шахсоне ки агар нафаҳмида бошед, шумо занг занед, ҳамаша ба шумо фаҳмода нархи арзон, яъне ки дар комментария шумо хоҳиш кардем, маромад занг занед. мегзарем ба дуюм замини фурӯшӣ. замини фурӯшӣ навбатӣ аст, ки бо нархи арзон, замини ҳамвор. замин қарор дорад дар шаҳри Ваҳдат, дар ҷамоати Чорсу, қишлоқи Шорух, пеши Даҳана. ҷои хуб дай, ҷои ҳамвора беҳтарин. 6 сотиқ замин аст, ки замини ҳамвора. гирду ва нашда одамо зиндагӣ дорад. метавонед ки мақсад хонара када зиндагӣ кунед. ҳуҷҷатҳои замин 100%, замини холия, яъне ки ҳичи надорад. дӯстони азиз, боз такрор мекунам, ки шитоби шумо фаҳмед. шаҳри Ваҳдат, ҷамоати Чорсу, қишлоқи Шорух, пеши Даҳана, ҷои беҳтарин ва замини ҳамвор аст. ин ҳамин замини ҳамвор хеле баландӣ нест, мақсад ҷои беҳтарин аст. нархша мега 25000 сомонӣ аст, ки бо мега ягон сум муомила мекунем. инчунин бо ҳуҷҷатам дошта беҳтарин ҷода ва нархаш арзон. 6 сотиқ замин. хоб ин ҳамин рақамҳои Россия аст, ки промои кор мекунад ва дар рақамҳошон ҳам имо, ҳам WhatsApp пайваст дорад. шахсоне ки мегиред нархи арзон замин аст, ки метавонед бо қачон муомила кунед ва маълумотҳои пурраша гиред. маромад занг занед. мегзарем ба сеюм квартираи фурӯшӣ. квартираи фурӯшӣ аст, ки срочно қарор дорад дар шаҳри Душанбе, дар райони Фирдавсӣ, поёни Корбон, пеши Обтовӣ, хоб пеши масҷид ва лаби роҳда. квартира бо тамоми чизи чорааш фурӯхта мешавад. духонага квартира аст, ки дар сеюм ошёна қарор дорад. 50 квадрати метр.
бо све таъмин аст ҳоҷатхона ошхона баня кухни термис ва кондитсионершам ҳаста мегӯяд қатъи мақсад ки плитка ва чиҳои ғайраш мегӯяд метиҳем. нархи квартира 250 000 сомон бо муомила мешавад ва рақамошон дар поёни видео аст. шахсоне ки мехарем метавонед ки маълумотҳои пурра ва аниқша аз рақамошон гирем. маромад аз шояд душанбе поёни кору пеши обтовида. дӯстони азиз, шумо дамагарам хали хонаҳои фурӯшӣ, квартира, замин, мошин, ягон аппарат, ягон техника, хонаҳои иҷора, чизе ки барои фурӯхтан бошад, маромад сурат маълумот шавад, дар WhatsApp имои мо рӯй кунем. дар видеои оянда рекламаш мекунем. лайкора фаромӯш накунед, навора подписаш кунед. мегзарем ба чорум хонаи фурӯшӣ. боз як хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ қарор дорад дар шаҳри бохтар дар тарафҳои қарабуло. обши маълумотҳои бештарша мегирем. 3 сотиқ замин масоҳат астае ки 3 дар хона кардагӣ тайёр. хоб якта подвал, ҳоҷатхона, ошхона, баня, хай ремонтош мегӯяд тамом шидагӣ аста, мегӯяд соҳибаш қарибӣ мақсад қарабуло дар ҷойгир астае. хай бо дӯстони азиз маълумотҳои пурраша мегирем. хона обши мақсад ки қариб ки 95% омодае. уже дар терезаш, шкатур, монтаж ҳамаш кардагӣ тайёрае. ремонтуш тамом шудага мегӯяд соҳибуш. яъне ки уже медори зиндагӣ карданам меша. мухти ягон ранг боруш як кренша. хоб нархи хона мегӯяд 240 000 сомонӣ аст. бо арзон мекунем ва рақамошон мегафон аст. фақат суми холӣ ва харидории аниқ боша мегӯяд омада аз пеш бинанд. 240 000 сомонӣ аз шаҳри бохта, территорияи қарабулода, подвал, мада 3 дар хона ҳастай. хай бо зангзани маълумотша гирем. мегзарем ба панҷум квартираи фурӯшӣ. квартираи фурӯшӣ навбатӣ астае дӯстон. қарор дорад дар шаҳри ваҳдат дар кӯчаи бохтар гуфтагӣ астае. соҳибош квартираи 33 обшим, квартираи 33 ва 34 обшим ва хеле маълумотҳо. духонага квартира астае ки дар панҷум ошона қарор дорад. 52 квадрати метрае. боб све таъмин астае. ҳоҷатхона, ошхона, баня, кухни термис ва ремонтои замонавӣ. нархи квартира мегӯяд 230 000 сомонӣ астае. бо арзон ва муомила мешавад ва рақамошон рақамҳои мегафон астае. шахсоне ки дар комментария хоҳиш карда буданд ки аз шаҳри ваҳдат квартира монем, на баъри шумо квартираҳое ки шумо хоҳиш кардед. дӯстони азиз, ба хотири меҳнатҳои мо лайкира фаромӯш намекунем, мегузорем ва агар имконият дошта бошед навори моро дар сайтотон подписаш кунед. мегзарем ба шашум хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ қарор дорад дар шаҳри душанбе дар территорияи шоҳмансур назди мости аэропорт. обши 4 дар хона дорад ки 3 сотиқ замин, хоб якта ҳоҷатхона, баня, кухни, дуташ мегӯяд ремонт дорад ва дутаи дигаш ремонт надорад. обшим 4 дар хона, хоб 3 сотиқ замин, ошхона, баняш карди, 2 дар хонаш ремонт дорад ва дутагаш надорад мегӯяд соҳибуш. хоб дастрошна мегӯяд фурӯхта мешавад бо нархи 220 000 сомонӣ ки бо арзонтарам мешавад. дӯстони азиз, хай маълумотош ҳамин қадар буда. шахсоне ки мехарем бо занг зада маълумотоша гирем. хай чойлоби ангур ва обсвет хона бо ғишти пухта. обши инам хеле чизо астае. ин ҳамин рақамошу рақамҳои мегафон буда. шахсоне ки мехаранд аз территорияи шоҳмансур бо занг зада маълумотша гирем. нархша мегӯяд мақсад ки бо савдо муомила мекунем. марамад. мегзарем ба ҳафтум квартираи фурӯшӣ. квартираи фурӯшӣ астае ки срочна қарор дорад дар шаҳри бохтар дар пеши бозори фаровонда. обши хоб поёни терминали фаровон. дӯстони азиз, яъне бозори фаровонда поён шуда пеши терминал. духонага квартира астае ки дар дуюм ошона қарор дорад. 50 квадрати метрае. об свет ҳастае. хай ошхона, ҳоҷатхона, баня, ҷош-ҷои хуб. обши наздикии бозор. акр дом чанд ошона буданаша иша нагуфта. хай узри зиёд ки хитон занг зада мепурсед. нархи квартира мегӯяд 210 000 сомонӣ астае ки бо муомилаи хуба дорад. шаҳри бохтар, поёни терминали бозори фаровонда. обши терминал яъне ки ҳамун стоянкаи пеши бозори фаровонда поён шуда мегӯяд қарор ҷош-ҷои беҳтарин. хоб нархаш хай арзон буда. ин рақамош насай TCL кор мекунад. бо шахсоне ки мегирем маромад бо занг зада маълумотҳои пурраша гирем. мегзарем ба ҳаштум хонаи фурӯшӣ. боз як хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ дӯстон. қарор дорад дар шаҳри ваҳдат дар ҷамоати истиқлол гуфтагӣ астае. 6 сотиқ замин, 3 дар хона, боз ҷои ферма. хонаҳо мегӯяд даруношон мегӯяд шкатур, стяжка кардагӣ астае. якта хонаи калон, якта хонаи майда, як ҷои каҳхона ва фермача барои чандта мақсад ки то
ҷои 27 то 30 зиёд мегӯяд то ҷои 30 мақсад ки гов бо бухарам хеле ҷо будае. хоб опшн дар ношо калон янги фермавори ҷоам доштае. хоб документош мегӯям аш қоидави 100% обсведа астае. хай аз роҳи калон мегӯяд ҳамагӣ 70 ё 80 метр мегӯяд то хонаи роҳ аст. аз роҳи калон 70-80 метр роҳ. нархша мегӯяд 220 астае. бо арзон мекунем ва рақамошо рақамои билайна дар назарам кор мекунад. бо метавонен маълумотша гирем. 220 000 сомонӣ савдо доштае. марамат занг занем. мегзарем ба наҳум хонаи фурӯшӣ. боз як квартираи фурӯшӣ аст дӯстон ки хонаи фурӯшӣ яъне квартира қарор дорад дар шаҳри душанбе, аниқтараш дар ноҳияи рӯдакӣ дохил мешавад. назди мошинбозор территорияи гипразем дӯстони азиз ки ҳамун тараф астае. тарафи роҳи корвон пеши обтови гипразем да назди мошинбозори кӯҳна. духонага квартира астае ки дар дуюм ошина қарор дорад. 46 квадратае. хай обсвет мега ҳастае пазитяни. пеши хона мегӯяд садик, мактаб, масҷид ҳастае. хоб нархи квартира мегӯяд 255 000 сомонӣ астае. бо арзон мекунем. хай шахсоне ки мегирем рақамошон рақамои тисел астае. рости гап маълумотҳои пурра дига додагӣ нестае. мақсад ки бисёр нагуфтам. бо шахсоне ки мегирен занг зада бо асоибашон пурсем. агар шумо дама будам хали квартираҳои фурӯшии замин, хона, мошин, техника чизе ки барои фурӯхтан бошад, инам хероӣ кунем. мо дар видеои оянда фурӯшта рекламада мегзорем. мегзарем ба даҳум хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ қарор дорад дар ноҳияи файзобод дар деҳаи хуҷамурод гуфтагӣ астае соҳибуш. ноҳияи файзобод деҳаи хуҷамурод яъне хуҷамард амихел хуҷамард обшим ном. 5 сотиқ замин 4 дар хона кардагӣ дӯстони азиз обсвет. хоб ошхона баня кухни хай ремонташам ремонтҳои хуб астае. тайёрае медрои зиндагӣ мекунӣ. хоб нархи хона мегӯяд 220 000 сомонӣ астае. бо арзон мекардиянд. хай шахсоне ки агар маҳқуқ карда бошем бо занг занем маълумотҳои пурраша гирем. дӯстони азиз аз куҷое ки ба шумо хона, замин, квартира чизе ки лозим бошад дар комментари нависен. мо дар видеои оянда ҷудо карда пешкаштон мекунем. мегзарем ба 11 хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ қарор дорад дар ноҳияи фархор дар паси якум заправкаи боло гуфтагӣ астае соҳибуш. аз тарафи чап мега пеши мактаб яъне ки наздикиш да ноҳияи фархор аз паси якум заправкаи боло аз тарафи чап. 8 сотиқ замин 5 дар хона кардагӣ обсвет. пешаш да мактаб, подвал, веран, ҳоҷатхона, баня, кухни ҳамаш аделни ҳастае. дарони хонаҳоам хай ремонти суд астае. барои зиндагитон 100% мешавад. аниқтараш мегӯяд мақсад ки 8 сотиқ нестае 7 азачад яъне ки 7 сотиқ замин 5 дар хона. нархша мегӯяд 190 астае. бо арзон мекунем ва хай шахсоне ки харидор боша мегӯяд омада бинанд муомила мекунем. дарахтони мевадиҳанда гидаш маҳкам ҳамаш қоидави 190 савдои хуб мешавад. пешаш да наздикиш да мактаб ва заправкаҳо. хоб аст рақамошро мегафон марамат занг занем. мегзарем ба 12 хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ астае дӯстон. қарор дорад дар шаҳри ҳисор дар ҷамоати уртабыз шаҳраки шарора. амихел маълумото шаҳри ҳисор ҷамоати уртабыз шаҳраки шарора. 6 сотиқ замин астае ки замини ҳамвор ва временкош кардие ки мақсад ки нопурра аст. аниқаш обшим холия гӯе мешавад. гирди ва нашта одамо уже зиндагӣ доранд. хоб нархаш мега 65 000 сомонӣ астае. бо арзон мекунем ва рақамошон мегафон астае. метавонед занг зада бештар маълумотҳои пурраша гиред. шахсони харидори аниқ боша мега савдо мекунем. дӯстони азиз хай метавонед ки бо занг зани маълумотша гирем ва чӣ реклама ки дорем роӣ кунем мо реклама мекунем ва ин буд навори имрӯзаи мо то видеои оянда.